Аз мардуми мусалмон берун аз хонадонҳошон дар шаҳрҳои дурдаст барои пайдо кардани нафақаи хонавода саъй доранд, кӯшиш доранд. Худоё, ризқҳошона фарроху бо сиҳату саломат ба хонадоншон бирасонӣ. Омин я раббалоламин. Вале бародарое, ки дар Русия кор мекунен ё Русия мерен, гашта меоен, ман ҳамчу як бародари шумо, ҳамчу як хайрхоҳи шумо барои шумо ин қадар гуфтаниям, ки бародари азиз ва гиромӣ, агар мабодои Худованд ҷони шуморо дар ҳамон сафар гирад, шумо ҳукми шаҳида дорен. Ҳамчуноне ки шаҳид дар роҳи Худо шумо ҷона ба ҳақ таслим кардем, ба шарте ки агар шумо дар ҳамун давлатҳо рафтаву ҳамун имондорие, ки дар ҳамин ҷа доштем, ҳамун худопарастие, ки дар ҳамин ҷа доштем, шумо ҳамиро дар ҳамун ҷа давом тиҳед. Яке яке рафта шумо ҳамун зан Likey.